шуруъ аз санаи 23 апрел иммунизатсия бар зидди коронавирус дар вилояти Соғд оғоз мегардад. дар шаҳри Хуҷанд барои маъракаи муҳими зидди вирусӣ омодагии ҷиддӣ мебинанд. сардори маркази назорати давлати санитарияи эпидемиологӣ дар шаҳри Хуҷанд Тахмина Усмонова мегӯяд, ки аввалин шуда духтурон ва кормандони соҳаи тандурустӣ аз иммунизатсия мегузаранд. 6 маркази саломатии шаҳри Хуҷанд барои гузарондани ваксинаи AstraZeneca омода ҳастанд. имрӯз бошад ваксина ба вилояти Соғд ворид гардид. сар карда аз пагоҳ тамоми бригадаҳо аллакай омода дар 6 марказҳои саломатӣ бригадаҳои корӣ иборат аз духтурон, аз ваксинаторон, регистраторон ташкил карда шудааст, тасдиқ карда шудааст. аз тарафи сардухтурони марказҳои саломатӣ аллакай фармоиш барои гузарондани ваксинаҳо омода карда шудааст. насиб аз пагоҳ мо аввал тамоми кормандони тибро дар дараҷаи аввал дар бар мегирем. яке аз сабабҳои пешгирӣ аз бемориҳои сироятии COVID-19 ин ваксинатсия мебошад. аз ин рӯ эпидемиологҳо барои гузарондани ваксинатсия байни аҳолӣ омодагии хубро ба роҳ монданд. ҳоло вазъи эпидемиологӣ дар шаҳри Хуҷанд вобаста ба коронавирус мӯътадил аст, аммо сокинонро мебояд қоидаҳои санитариву эпидемиологиро ҷиддан ба роҳ монанд, зеро хуруҷи бемориҳои сироятии COVID-19 дар ҷаҳон ва ҳамчунин дар кишварҳои ҳамсоя ҳанӯз авҷ дорад. аз ин рӯ бояд ниқобро ба бар кард. хушбахтона аз аввали соли 2021 ягон нафар умуман дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон бо сирояти коронавирус ба қайд гирифта нашудааст. лекин он шахсоне ки ҳамарӯза ба ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мешаванд, инчунин ба ҳудуди вилояти Соғд шаҳри Хуҷанд, аз ҳамаи онҳо молишак барои дарёфти сирояти коронавирус гирифта мешавад дар ҳамин сарҳадот. ҳангоме ки молишак гирифта мешавад, то он даме ки натиҷаи молишак тайёр мешавад, онҳо дар маҳдудияти хонагӣ, яъне ки карантини хонагӣ қарор дода мешаванд ва дар зери назорати духтурони тибби оилавӣ, инчунин духтурон эпидемиологҳо қарор дода мешаванд. духтурони маркази саломатии рақами 3 шаҳри Хуҷанд барои пешгирӣ аз бемории сироятии коронавирус хона ба хона мегарданд. имрӯз 19 нафар бошандагони ин марказ мавриди карантин қарор доранд. 3 нафари онҳо аз кишвари Туркия ва боқимонда аз Русия ба шаҳри Хуҷанд ворид шуданд. ба ҷуз 19 нафар ҳамчунин 50 нафар алоқамандонро дар хона давоми 14 рӯз мавриди карантин қарор доданд. ҳадафи асосӣ саривақт пайдо кардани беморӣ аст. ҳамшираҳои тибби оилавӣ ба ҳар як хона дар минтақаи худ ташриф оварда шахсоне ки вориди ҷумҳурии мо шуданд, мисол аз Турсия, аз Ӯзбекистон, аз дигар кишвар гӯем, онҳоро дарёфт намуда дар муддати 14 рӯз назорат мебарем. ҳангоми назорат мо на танҳо он шахс, балки тамоми оилаи онро назорат мебарем. мо аз онҳо пурсон мешавем ки ба қидди худ таҳлил молишак мегӯем доранд. вақте ки молишак надоранд, мо даро молишак гирифта пас дар рӯзи ҳафтум бори дигар молишакро такрор мекунем. дар ин муддати 14 рӯз мо аз онҳо пурсон мешавем тафси бадан доранд, худро чӣ хел ҳис мекунанд, суфа, акса, дигар нишонаҳои бемории ковидро пурсон мешавем. вақте ки дар муддати 14 рӯз биориза бешикоят онҳо мегузаранд, онҳо метавонанд фаъолияти худро давом диҳанд. духтури калони тибби оилавии маркази саломатии рақами 3 Муқаддас Раҳимова беш аз 2000 аҳолии кӯчаҳои Шарқ, Солибой Ҳакимбоев, Шаршара ва Аминзодаро нигоҳубин мекунад. вай мегӯяд 1 нафар аз Турсия ва 1 нафар аз Русия омад ва онҳо давоми 14 рӯз пурра зери назорати тиббӣ қарор гирифтанд. хушбахтона аз ин 2 нафар нишонаҳои коронавирус пайдо нагардид. ҳадафи асосии гардиши хона ба хона ин саривақт пайдо намудани беморӣ ва иҳота намудани он аст. мо аз соли гузашта аз моҳи охири апрел ҳамин хонагаштакро ташкил кардагӣ то ҳоло давом дода истодаем. ин як кори беҳки барои пешгирӣ кардани бемории COVID-19. дар вақташ мо агар беморро дарёфт кунем, ҳама худа камшавии бемор дар назар мерасад.
ҳадафи асосие ки аз тарафи духтурони оилавии тамоми марказҳои 6 марказҳои саломатии шаҳри хуҷанд гузаронида мешавад дарёфти саривақтии гумонбарон мебошад. яъне ки чӣ хеле ки аллакай қайд кардед дар дигар давлатҳои ҳамсоя хуруҷи аллакай мавҷи сеюм мавҷи чоруми ин беморӣ рафта истодааст ва эҳтимолияти сар задани ин беморӣ дар мо ҳам ҳаст. аз ин лиҳоз ҳар як духтури тибби оилавӣ дар минтақаи худ ҳамарӯза гардиши хона ба хона мекунад то ин ки беморон ё ин ки гумонбаронро саривақт дарёфт кунанду ба маҳдудият қарор диҳанд. با وجود این از فرصت مناسب استفاده برده از خود آن شخصانی که به حدود جمهوری تاجیکستان وارد میشوند خواهش کردیم که تو آن نوبسته از آن که نتیجه تحلیلشان منفی را نشان میدهد در دوام 14 روز باید که در خانه های خود بمانند. برای آن که دوره نهایی ویروس این 14 روز رو در بر میگیرد. از 1 تا 14 روز هست حالت هایی که تا 21 روز تا 28 روز رو نیز ویروس علاقه در ارگانیسم انسان انکشاف یافتنش ممکن است. با وجود همین احتیاطی باز هم باشد تمام مردم باید که از نقاب ها استفاده برند. حالا اینکه یگان نفر یا اینکه ستاد جمهوریوی پوشیدن نقاب را منع نکرده است، لیکن افسوس امروز ما در کوچه ها در جای های جمعیتی دیده ایستادیم که مردم علاقه از پوشیدن نقاب دست کشیده ایستادند. بسیار در جایهای جمعیتی در میکرو اتوبوس ها زیچی آدمان دیده می شود که آنها یگان فاصله اجتماعی رعایت نمی کنند. با وجود همین در اینجا اول است اینکه هر یک شخص باید مسئولیت بلند خود را نسبت سلامتی خود بی‌طرف نباشد، مسئولیت بلند حس کند که احتمالات که من هم به این بیماری گرفتار شوم. маркази назорати давлати сентари эпидемиологии шаҳри хуҷанд аз меҳмонон ва сокинони шаҳр даъват ба амал меорад ки дар кӯча ва хиёбонҳои шаҳр бидуни ниқоб нагарданд, масофаи иҷтимоиро риоя намоянд, зеро хатари сироятёбӣ дар шаҳри хуҷанд ҷой дорад. ҳузури Мафнушкур ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилооти хабар.